салому алейкум дӯстони азиз, ҳозир нағзен саломатиҳо хубай духтарако. Ҳозир ман шумо дар як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам. Ино махкам кардастиянд барои ҳавай. Нархошона ҳамаша арзон кардагиянд. Якта ба якта нархора мефаҳмонам тона дар кор боша. Марҳамат биёен харидорӣ кунед ё ки нависаншона доставка доранд. Иҷа бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза, 7 қатор. Рақамошон ҳастаи хоҳара. Бо барои маълумоти бештар нависаншона. Инами киртачои муслина нигоҳ кунед. Материалош муслина беҳад хушрӯ 40 сомон кардагиянд. Мана каседа дар кораи духтаро барои хитон мегирен, барои савдо мегирен. Хулас метавонанд ки нависеншона мефаҳмонанд тона. Мана ино 40 сомон. Ина киртачоошон да гап нест беҳад хушрӯи качестваш. Инора 25 сомон кардагиянд. Бовар мекунед фасонаи качестваш. Чанд модель ай ҳозир ма дига моделошам нишон метам тона. Дига моделошам бинен духтарако. Мана 25 сомон. Хеле нарх ягон ҷода нест. Ҳисобе ки гуфтам махкам кардастиян аз аму ҳисоб ин нархо шумо метавонед ки анам хеле нархора харидорӣ кунед. Диден ира бинен качествара. Беҳтарин качества. И то чанд солара меша? То 5 сола 6 сола размер ҳастай 25 сомон духтаро. Марамат дер накунен, ҳатман биёен ай пеш бинен борошона. Баъди ҷада медонед ям хед двойкои фасони подросткови доранд. Качествошон да гап нест, нигоҳ кунед хушрӯгиша. Ино размерошон подросткови беҳад фасон сангчадор. Нархошон 100 сомонӣ шидагай. Ҷада платьям доранд. Мана платьёям 100 сомон, иноям то ами подросткови размеро ҳастай. Мана инаи двойко, ана ино ҳамаш 100 сомон. Ай рупару чи? Иём двойка, на? Айна ёра бинен чихе хушрӯ. Иёрам 100 сомонӣ кардагиян. Юбка катяй беҳад фасонак. Марамад инорам ам хел двойкои хушрӯра размерои калона шумо дар иҷа 100 сомонӣ метавонен пайдо кунен. Инош чанд сом? Ана баъд бо ҳастай размери калон бо майда инамуд двойкоҳо инош 70 сомон ай духтарако. Фасониша бинен. Пахтагиян ҳамаш пахтаги хушрӯ качестваи беҳтарин. Марамад духтаро бо биёен хитон як бор ай пеш борошона тамошо кунен бинен. Инаи двойка чанд сом ай детски? Шортикича катяйко? Ана ин комплекта бинен чихе хушчай 40 сомон ай. Ишама? Инам ино чандия? Иш 50 сомон нигоҳ кунен. Фасонча двойка юбка ва кофтичка яй и 50 сомон, унав шортик дорш 40 сомон. Хулас охир нархошон ҳамаш арзон ай духтарако. Айнаи костюми розви чанд сомай малиновия костюм дора? 50 сомон нигоҳ кунен духтарако. Костюму брукай 50 сомон. беҳад хушрӯ, нархи беҳтарин. Дер накунен, ҳатман омада ай пеш борошона тамошо кунен духтарако. Ана баъд бо ҳастаи ҷада инам хел ваяй. Ласинача дораву футболка. И чанд сма? Качестваш нағзакакай. Ирае 50 сомон мана. Иҷада бисёрай интихоб ласинои пахтагӣ. Инаи модело чанд сман? Ира бинен духтарако спартификачои фасон. Ина ягон ҷо бурдандам варианти хушрӯ. Качествашда гап нест 50 сомон. Мана 50 сомон духтаро. Марҳамат. Ина ё чанд сомай бруки джинс доранко? Ира бинен. Бруки джинс дор чанд сомай? 60 сомон ай духтаро. Фасониша диден джинси тобистона. Тинакаки хушрӯ 60 сомон кати кофташ. Беҳтарин вариант. Ина ё чи? Тамошобинони азиз 60 сомон кардагиян двойкара. Турецкияй брукира бинен шумо. Джинс ҳамроҳи римишокуш аҷоибот. Мана нархиш беҳтарин. Мана ҳатман омада аз иҷа як бор назар кунен духтарако. боварӣ дорум борои хушрӯ меёбен. Ана баъд инаи рубашкачоям 25 сомияй. Мана беҳад рубашкачои хушрӯ. Качествошон да гап нест. Марҳамат духтарако дер накунен. Омада ай пеш бинен. Ана платишкотон чандай? 40 сом. Ана киртачора 40 сомон кардиян. Ира бинен охи духтарако хушрӯгиша. Мана кадо меша ки мегирен 40 сомон. Ишам 40 сомон. Мана 40 сомон. Иҷада бо чанд намуди дига доран ҳамаи ҳамино киртачо 40 сомонӣ.
ҳатман иша биненохи барои садиграваки кӯдако пахтагӣ тоза инами модель мана ичо то чанд сола боша то 4-5 сола размер будай ҳамаи ҳамино 40 сомонӣ ана баъда нахи двойка ҳастай чандта расветкай брукушкатяй духтарако паплинак 6 сомон мана ози расветкошам нишонитим мана бинен духтаро размерошон то чандай ири қафасунакане то 44 размер ҳастай и подростковиам значи дорада подростков размер духтарако то 44 ҳастай 6 сомонӣ як бор дигар такрор мекунем бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 7 қатор мана ма рақамашонам мемонам дар рӯи экран шумо метавонед бо нависен маълумоти бештара аз худшон пайдо кунед духтаро лекин ҳатман биёед борошон беҳтаринай ана ёш чандиян инаи турецкияй 70 сомон духтарако фасониша диден ёш чи ё ҳамаш ва духтарако нигоҳ кунен ҳамаи ҳамино 70 сомон турецки куртачои беҳтарин анаи қисм 50 сомонӣ ҳамаш и тараф 50 сомон аиси чи и тараф бачагиёям двойко 50 сомон турецки тозан у боло чанд меғавсана ва ё баъде нахе турецки размерои калонтар мана нигоҳ кунен 110 сомон хулас тамошобинони азиз борошон беҳтарин борай нархошона бинен чихе арзон додестиян ина агар барои савдо магазин детски шудеста бошен биёен пешон бо нархҳои арзон гирен мана оптум бо арзон мешава духтарако ин нархҳои ма гуфтаистам бо касе ки оптум мегира бо арзон мешидай хулас бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем хайр саломат бошен